таҷовузи духтарчаи 3 сола ба як умра аз озодӣ маҳрум сохтан маҳкум гардид. дирӯз 9 июли соли 2020 дар мурофиаи пӯшидаи суди ҳукми суди шаҳри Душанбе нисбати судшаванда Зиёев Юсуф Раҷабалиевич, ки барои содир кардани ҷинояти таҷовуз ба номуси духтарчаи 3 сола бо моддаҳои 138 қисми 3 банди А, 139 қисми 4 банди А ва 127 қисми 1 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон айбдор дониста мешуд эълон карда шуд. бо ҳукми суди шаҳри Душанбе Зиёев Юсуф Раҷабалиевич бо моддаҳои 138 қисми 3 банди А, 139 қисми 4 банди А ва 127 қисми 1 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда ба ӯ ҷазоҳои зерин таъин карда шуд. бо моддаи 138 қисми 3 банди 1 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди як умра аз озодӣ маҳрум сохтан. бо моддаи 139 қисми 4 банди А кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 20 сол. бо моддаи 127 қисми 1 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди корҳои ислоҳӣ ба муҳлати 2 сол таъин карда шуд. мутобиқи қисми 4 моддаи 67 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Зиёев Юсуф Раҷабалиевич ҷазои ниҳоии як умра аз озодӣ маҳрум сохтан бо адои ҷазо дар колонияҳои ислоҳии дорои низоми махсус таъин карда шуд.